Салом аз Тоҷикистон. Салом аз Олмон. Мо дар Инстаграм суратҳои шуморо дидем, видеоҳои шуморо дидем. Шумо кори аҷоиб мекунед. Маҳсули кори шуморо ҳам хӯрда мешавад, ҳам тамошо карда мешавад. Бисёр пичинҳои хеле ба фикрам хӯрданбоб тайёр мекунед. Ҳозир шумо дар Олмон ҳастед. Дуруст. Биёед сараввал то он пичинҳои ба маза омадана суҳбат аз он ҷое сар кунем, ки шумо чӣ хел Олмон рафтед? Аслан аз шаҳри Кулоб ҳастам, лекин ба нияти кор кардан ба Душанбе ба наздикии апаам омадам. Бо ҳамроҳии апааму язнам дар Душанбе тӯли 4 сол зиндагӣ, кор ва фаъолият кардам. Баъдан чандта курсҳое буд аз тарафи устодои тоҷикон. Яке аз онҳо Ноза Саитова, Бон Аппетит, як ширкате доранд, як кафее доранд дар Тоҷикистон. Пеши онҳо рафтам. Баъдан чанд сол баъд гузашт, ба шавҳар баромадаму шавҳарам дар ин ҷо самим гирифтанд, ки таҳсил кунанд. Яке аз финансированияи олмониро буриданд, ки ДАД номаш, ДААД мегем он. Он кас ба Олмон омадану баъд аз якчанд муддат барои ман раводид, яъне виза тайёр карданд. Ҳамчу оилаи он кас ман низ иҷозати ба Олмон гирифтанро, омаданро гирифтам. Албатта, вақте ки одам як давлати дигар меравад, урфу одатҳо ва забони онҳоро бояд ҳурмат карданаш дар кор. Аз ҳамин лиҳоз ман тасмим гирифтам, ки ҳар чиз зудтар бошад, забони немисиро, забони олмониро аз худ кунам. Моҳе ки омадам, баъд аз 17 рӯзаш якта забони олмонӣ бо худамро қайд кардаму дарҳол ба омӯхтани забони олмонӣ шурӯъ кардам. Ин муаллими инфиродӣ буд ё ин ки мактаби махсус? Мактаби махсус буд. Тӯли 5 моҳ забон омӯхтам. Интенсив набуд, яъне ҳар рӯзи мон 5 соатӣ дарс доштем, аз рӯзи душанбе то ҷумъа. Вақте ки одам бисёр хоҳиши баланде дорад барои ягон як мақсадаш расидан, албатта онро паси сар мекунаду ҳама қиниҳоро ба гардан мегирад. Яъне забони олмонӣ, бояд гӯям, ки хеле як забони сард аст, хеле қиномӯз аст, аммо ман ҳаракат кардам, чунки мехостам, ки дар Олмон таҳсил гирам, яъне дар ин ҷо бо ягон шуғл, ягон касб машғул бошам. Билохира забонро омӯхтам ва ҳар рӯзе ки ба тарафи мактаб мерафтам, дар ҳамин шаҳре ки мо зиндагӣ мекунем, Ахн, якчандто ширкат, кафеҳое медидам, ки кафешкаҳои Нобисро медидам. Нобис ин ҳамон ширкате, ки ман кор мекунам. Баъд ман хеле ошиқи ҳамин ширкат шудам, чунки як бисёр ассортименти зебо доштанд, хеле қаннодиҳо, нонҳои бамазза доштанд. Яке аз бузургтарин ширкатҳо дар шаҳри мо буд. Ҳамин ба ман хостам, албатта, ки қатъи ҳамино кору фаъолияти худро шурӯъ кунам. Камтар қафо меравем ва баъдан меоем ба орзуи шумо. Шумо 4 сол дар Душанбе будед? Бале. Таҳсил мекардед ё ин ки фақат кор? Фақат кор мекардам. Таҳсилро ман дар шаҳри Кулоб, дар Донишгоҳи давлатии Кулоб анҷом додам. Бо ихтисоси? Иқтисодӣ. Яъне Бале. умуман аз рӯи ихтисос шумо кор накардед? На, чунки ин хоҳиши падарам буд. Ана акнун Пештар меоем. Шумо дар мактаби махсус фақат 5 моҳ забони олмонӣ омӯхтед? Бале, дар мактаби махсус 5 моҳ забон омӯхтам, аммо як моҳи дигар дар Тоҷикистон, чунки бе сертификати забони олмонӣ раводид дода намешавад, яъне виза гирифтан номумкин аст. Шумо мактаб мерафтед ва ширкате ки ҳозир кор мекунед дидеду ҳавас кардед, ки дар ҳаминҷа бояд кор кунед. Ҳамин процесси омӯхтани қаннодӣ чӣ хел шуд? Яъне чӣ хел шумо қаннодиро омӯхтед? Дар Олмон таҳсили коллеҷӣ ҳаст, Ausbildung ном дорад. бале бале Яъне ҳунаромӯзӣ. Ҳар як ҳунарро, бисёри ҳунарҳо 3 сол омӯхта мешаванд. Яъне 3 сол инсон, одам дар давоми 7 рӯз, яъне 6 рӯз, ду-се рӯзаш дар корхона практика меомӯзад, ду-се рӯзаш дар мактаб, ҳамун коллеҷи муайян ба теория меомӯзад. Ман низ, ман лекин 3 сол наомӯхтаму 2,5 сол таҳсил кардам. Бо баҳои хуб метавонӣ, ки таҳсили худро кӯтоҳ кунӣ. Ҳамина ман ним сол паридам, ним сол пеш рафтам. Яъне шумо Ausbildung кардед? Бале, ман Ausbildung кардам, хатм кардам соли гузашта, моҳи январ. Бо ихтисоси қаннодӣ? Бале, нонпаз. Ду се рӯз дар коллеҷ будед, ду се рӯзи дигар дар корхона кор мекардед? 2 рӯз дар коллеҷ будам, 3 рӯз дар корхона, бале. Як рӯзи отдых ӣ доштам, як рӯзи истироҳатӣ. Аз ҳамон рӯзи аввалам дар ҳамин корхона, ҳамин? Аз ҳамон рӯзи аввалам дар ҳамин корхона. Як ишқи калоне дорам. Коратон бигӯед. Корхонаи мо як корхонаи калоне ҳаст, як ширкати калон ҳаст, зиёда аз 45-то филиал ва 800-то коргар дорем. Яъне 800-то коргар, ин бо ронандаҳо, бо тамиз вай мекардагиҳо, рӯбучин мекардагиҳо, дар умум, бале. Ман бошад дар ҳамон як цех гӯё гӯем кор мекунам. Як вазифаи аниқе надорам, ҳамчун нонпаз гирифта шуда, бо ҳамроҳи ҳама ин Teamarbeit аст кори мо. Яъне як кас определённый як кори асосиро намекунад. Масалан, ҳама якҷо шуда як кори бузургеро ба анҷом медиҳем. Масалан, 100-то нон мепазем ё ки 5000 булочкачаҳои майда. Бале, аммо дар оянда тасмим дорам, ки дар ҳамин корхона Ausbilder шавам. Ausbilder ин муаллим, муаллиме ки талабаҳои, шогирдое ки нав дар корхона меоянд, яъне Ausbildung мекунанд, бо ҳамун одамо сару кор дорад ва ҳамуно корро меомӯзонад. Ин бисёр хуб аст. Душвор нест кор? Кор дар аввал душвор буд. Чизҳои вазминӣ ҳаст, масалан орд, қобчаи орд 25 кило ҳамчун зан бароям хеле душвор буд, аммо бо муддати замон одат мекунад одам. Шумо чанд намуд шириниҳо мепазед, нон мепазед, чанд намуд? Олмон бо нонҳояш дар ҷаҳон хеле муарриф аст. Зиёда аз 3500 намуди нон доранд. Ширкати мо дорад ягон қати булочкаҳо ягон зиёда аз 100-та намуд наименование. Албатта ки мо, яъне ман ҳамаи ваё ба дастам намерасад. Гуфтагӣ бар ин ҳар як отдел ҳаст, ҳамаи ваё корҳои махсусро анҷом медиҳанд. Ман дар отдели бисёртар қаннодӣ кору фаъолият дорам, шириниҳо мепазем. Як намуд печениҳо ҳаст, печениҳои Ахен ном доранд, Ахена Принтен. Дар тамоми дунё машҳур пряники, немецкие пряники. Ман бисёртар ҳамон немецкие пряники истеҳсол мекунам. Маззаашон чӣ қадар? Маззаашон хеле аҷоиб буд дар аввал, чунки дарунашон зира дорад, анис дорад, маҳсулотҳои аҷоиб дорад барои мо, барои маззаи даҳани мо. Аммо ҳозир хеле болаззат менамад бароям. Ҳозир шумо дар корхона ҳастед, а? Ман дар корхона ҳастам. Ман метавонам аз тариқи оина шумо якамтар нишон диҳам. Беҳтарин мешавад. Ман дар офис ҳастам. Дида метавонед? Бале, бале, дида метавонем. Ҳозир кор ба анҷом ёфтааст. Мана ин мард полҳоро тоза доранд, заминҳоро. Ҳамон хел полҳоро тоза мекунанд? Бале, бале, ба мошини махсус. Беҳтарин. Бале. Ин машинаҳои калон калон. Ин машинаҳо чӣ рол иҷро мекунанд, чӣ нақш доранд? Масалан, вай косаҳои калонна дидестен ва ё ягон намедонам хела ягон 100 кило орд дар он хелида мешавад. Чизҳои зард ба хамир мекунаду сони вай хамир омада ин машина ба медарод. Баъдан машинаро вай медиҳанд, яъне чанд грамм бояд машина бурад. Сони машина мебураду аз ин банди кабуд хамирҳо мебуроянд. Аз вай тарафи дасти чапу рост дута нонпаз истода ба онҳо намуд медиҳад, яъне форма медиҳад. Ва баъдан дар ин бандҳои калон, ихе нишон диҳам, дар ин бандҳои калон омада пушт ба духовкаҳо ҳаст ва дар он ҷо пухта мешаванд. Шумо дар куҷо меистед агар кор кунед? Корхонаи мо ганда калон, ҷудоям калон. Ман як тарафи чапа меистам, ин тарафа, ин тарафа. Яъне ҳам хеле отдел мо якта, дута, сета, чор, панҷ, шаштаи дига дорем ғайр аз инҷа, ғайр аз калонии инҷа. Пряники ки мепазем мо. Марҳамат, ман ино масалан декор кардагӣ аз соли нав мондааст. Дида метавонед бобои барфӣ? Аҷоиб. Ҳамаи ҳаминҳо истеҳсоли ҳамин корхона? Ҳамаи ино истеҳсоли ҳамин корхона. Як дақиқа. Марҳамат. Аҷоиб. Аҷоиб. Бале. Мана ин халин мардум барои тӯю ваёшон заказ мекунанд. Ин ширинӣ аст, ина? Бале. Ино ҳамаш ҳамон пряник аст. Бале. Пряник бо фондант, бо марципан, як хамираи аз шакар кашида шуда барои болояш ино. Ин гитара тасвир ёфтааст, а? Ин гитара не, ин клоун. Ман ихе нишон диҳам. Клоун дар дасташ гитара. Дар ин корҳо шуморам нақши шуморам ҳаст ба фикрам. Албатта, ман бисёртар ҳамин Декоратсия ба вай мекунам. Боз хориҷиҳо ҳастанд дар корхонаён, ки шумо танҳое дар ҳамон отделатон дар назар дорам? Ман як чи дигар мегӯм: мо дар Ноби сета тоҷик ҳастем. Дар ҳамин ҷа? Дар ҳамин ҷа сета тоҷик. Мана як моҳ боз ки як духтари тоҷики дигар, Фариза, аз дигар шаҳр ба, аз Тоҷикистон ба программаи au pair омада, таҳсил, яъне фаъолияти худро ба он ҷо анҷом расонд дар вай оилаи олмонӣ. Баъдан инҷа омада, кори фаъолияти худро шурӯъ кард. Боз як бачаи, як писари тоҷики дига ҳаст, бале. Дар умум ҳамин кор ба шумо писанд аст? Албатта, албатта, писанд. Дар як Яъне оянда дигар Давом диҳед, давом диҳед. Оянда албатта ман як умр дар ин ҷо нахоҳам монд. Кори худро кушоданӣ, аммо ягон 10 сол баъд, чунки ба зудӣ ин кор номумкин аст, орзуи осмонӣ. Дуруст. Дар як рӯз чанд соати корӣ доред? 8 соати корӣ. Маош чӣ хел аст? Маош хуб аст. Ба зиндагӣ мерасад охир? Албатта, албатта, мерасад, яъне шикоят надорам. Масъалаи иҷора, шумо дар иҷораед ҳозир, ба фикрам? Мо дар иҷораем. Гаронияш чӣ хел аст? Кулли олмониҳо худошон дар иҷора мешинанд, чунки хона харид кардан як маблағи бузурге дар кор. Бале, бале. Иҷора чӣ қадар аст? Ҳазор сар мешавад иҷора, вобаста дар центри шаҳр ё ки аз шаҳр дуртар. Ман аз шаҳр ягон 20 минут дуртар зиндагӣ мекунам, 600 евро месупорем. Боз ин 600 евро ин танҳо пули хона, боз мебиёд пули гараж, нархи свету газ отдельно супоридан дар кор, интернет, яъне мешавад то 800. Хурду хӯрок чӣ хел аст? Хурду хӯрок дар як тӯли 2 моҳ ки ё ки 3 моҳ нарху наво хеле баланд шудагӣ, яъне хеле баланд. Масалан, картошка мехаред? Картошка мехарем. Ҳамин арзишаш чанд евро аст ба як килош? Арзишаш 2,5 кило, масалан, 3 еврою чанд буд охирон бор дидагим. Хеле фарқ мекунад. Яъне 3,5 евро гӯем да. Хеле фарқ мекунад. 2,5 кило. Яъне, яъне аз ин маълум мешавад, ки шумо картошка бирён намехӯред. Мехӯрем, мехӯрем бо. Аз ин шириниҳо ба хона мебаред? Албатта, да, бале, иҷозат дода мешавад ширинию нону чизе ки мемонад. Масалан, определённый як қисми асосӣ меравад ба филиалҳо, мо мепазем, ба 45 филиал тақсим мекунем, яъне ва ё чӣ қадаре ки сипориш дода буданд, ҳамоноя бурда метиҳем, яъне шофёру ронандаҳо. Боз мемонад ягон хелаи дигар мемонад, ки байни коргаро тақсим мешавад, касе ки хоҳад, мегирад. Яъне ман ёд надорам, охирон бор кай нон харидам. Хона махсус барои ҳамсаратон намепазед худатон ягон ширинии аҷоибак? Ягон ширинии аҷоибак, яъне чизои худмона мепазам, рости гап. Масалан, самбуса мепазем дар хона, да, самбуса мепазем, чунки хӯришҳои худамонро ёд мекунем. Дуруст. Аз хӯрокҳои тоҷикӣ чӣ мепазед? Бале, аз хӯрокҳои тоҷикӣ ош мепазем, манту. Инҷаба ман мантушница дорам, аз Тоҷикистон овардагӣ. Беҳтарин. Шӯрбо мепазем, дег. Падарам омадагӣ буданд моро рӯзи дар тобистон хабаргирӣ омада буданд. Падарам он кас вай оварданд, деги тоҷикӣ алюминиевый. Ниятҳо, нақшаҳо чӣ хеланд? Дар ин ҷо нақшаҳо ҳамон аст, ки аз ҳафтаи дигар дарсҳои мастерии ман сар мешавад. Яъне ин бо бакалаврияи, яъне дар ҳамин соҳа ман мастер мешавам, гӯё ин ки шеф пекар кондитер мешавам. Ҳамон дарсҳо сар мешавад. Баъд аз вай дар ояндаҳои дур корхонаи худро албатта кушоданӣ ҳастам бо самбусаҳои тоҷикӣ. Дар куҷо? Дар Тоҷикистон ё дар Олмон? Аввал дар Олмон кушодан мехоҳам, баъдан дар Тоҷикистон. Масъалаи дарсҳои мастериятонро бигӯед. Чӣ хел аст он? Масалан, вақте ки сар шид, чӣ қадар давом мекунад? Шумо чӣ меомӯзед? Чӣ кор мекунед умуман? Чӣ ба шумо медиҳад? Дарсҳои мастерӣ хеле қин аст. Пешакӣ гуфтанам дар кор, худро тайёр карданам дар кор, чунки як уровни баланди немисӣ, олмонӣ дар кор. Камтарак ташвиш дорам, аммо худо хоҳад, ки паси сар мекунам. Давомнокиаш то 6 моҳ аст. 6 моҳ, яъне ҳар рӯз бояд дарс хонда шавад, ҳар рӯзи 8 соатӣ. Баъдан нархи хеле қимат дорад, яъне то 15 000 евро дар кор, ки ҳамун мастерӣ вайро гирифтан, титулро гирифтан. Боз дар як академияи дигар, ки дуртар аз шаҳри мо ҳаст, дар он ҷо буданам дар кор. Дар он ҷо гӯё ки як интернат ҳаст, дар он ҷо зиндагӣ карда мастерӣ мекунӣ. Бале. Ин ҳам назариявӣ, ҳам амалӣ мешавад? Бале, дуто курс назариявӣ, дуто курси дигар амалӣ. 15 000 евро гуфтед, она кӣ бояд супорад? 15 000 евро одамое ки худашон пул доранд, худашон месупоранд, аммо боз Олмон худ тасмим гирифтааст, ки ҳамин мастерҳо, яъне коргарои опытный гӯем, зиёдтар шавад. Барои ҳамин вай финансирование дорад, номаш BAföG. Ва вай BAföG ҳамин финансированиеро, яъне пул медиҳад, ки ту рафта хонию мастерӣ кунӣ. Ман низ ҳамин ҳама ҳуҷҷатҳои даркории худро барои гирифтани ҳамин финансирование пур карда супоридам. Яъне таҳсили манро Олмон вай мекунад. Бале, сарфа онҳо харҷ. Бале. Ба фикри худатон тайёред шумо? Ман тайёрам, чунки ин яке аз целҳои баъдании ман буд. Ман тайёр ҳастам, чунки агар дертар кунам, намешавад, бояд ҳозир кунам. Дуруст. Пас аз 6 моҳ, яъне ҳамин курс ба шумо чӣ медиҳад? Яъне ояндааш чӣ мешавад? Ин курс барои ман титул медиҳад, мастер пекар кондитер. Ман дар любой як дигар корхона маро ба ҷону дил, гуфти гапҳо, ба кор қабул мекунанд. Музди кор ва шартномаи кории коллективии ман бисёртар мешавад. Пули калон ба ман пешниҳод карда мешавад. Ва баъдан иҷозати кушодани корхонаи худамро мегирам. Яъне бе мастерӣ наметавонӣ ин корро кунӣ, корхонаи худро кушоӣ, ҳамчун қаннод, ҳамчун нонпаз номумкин аст. Дар корҳои шумо мо барор мехоҳем. Шукр, ки ҳамин гуна мо, шукр, ки ҳамин гуна мо ҷавонҳо дорем ва ҳамеша дар талошанд. Ин бисёр хуб аст, лекин мо ҳатман шуморо дар Тоҷикистон интизор мешавем, барои ин ки шумо барои мо дар коре дар ин ҷо. Як корҳоятонро хуб кунед ва баъдан ман медонам, ки шумо бармегардед, дар Тоҷикистон бисёр пешравиҳо мекунед. Ин бисёр хуб аст. Мо аз ҳамин меҳмонҳое, ки суҳбат мекунем ҳамроҳашон, аз кишварҳои гуногунанд, аз Амрикову Олмону, намедонам, Россия ва ҳама ҷо, дар дили мо як умед мебанданд, ки меоянд.